ду маротиба аз шаҳри Душанбе ба Хуҷанд 6 дона рейс муқаррар мешавад. Аз ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол чӣ қадар парвозҳое ки муқаррар кардагиянд, барвақт депортатсия шудагиянд ё ки ҳозир депортатсия шудагиянд. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азизу гироми қадр, оиди зиёд шудани парвозҳо имрӯз камтарак суҳбат мекунем. Мо дар ин мавзӯъ вақтҳои охир кам видео кардагем ва хостум ки имрӯз навбониҳоро ба шумо бифаҳмонам. Бародарони азизу гироми қадр, фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурси нав, яъне конкурси соли навӣ рафтесай, ба хоҳиши бисёри нафарҳо имрӯз як бори дигар аксия мекунам, ба хотире ки шумо бидроен билети бисёр бихарен ва билетҳо тезтар бираванд, мо финала тезтар аниқ кунем. Марҳамат, видеои аксияро тамошо кунед, ҳатман билет бихарем бародарон. Ассалому алайкум бародарони азизу гироми қадр. Имрӯз дар конкурсе ки каналда рафтесай аксия барои шумо ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. Дар конкурс шоҳҷоизаҳо Camry D, Camry C ва 199. Ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброяд. Сумта мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. Бо дар WhatsApp-аш чекта роӣ мекунӣ. Бидро ба аксия билет бихар ки пушаймон мешавӣ. Хоб мегзарем ба қисми мавзӯи асосии имрӯза. Оиди зиёд шудани парвозҳо, яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳои дохилиро аввал гап мезанем. Дар шаҳри Душанбе ба Хуҷанд чихеле ки медонед, дар як ҳафта 2 маротиба рейс муқаррар шудагӣ буд. 2 маротиба аз шаҳри Душанбе ба Хуҷанд ва 2 маротибаи дигар аз Хуҷанд ба шаҳри Душанбе. Яъне ки дар умум 4 та рейс бигем муқаррар шудагӣ буд. Тудаи обратно, вале аз иҷа пас тудаи обратно аз шаҳри Душанбе ба Хуҷанд ва аз Хуҷанд ба шаҳри Душанбе 6 дона рейс муқаррар мешавад. Яъне ки 3 рейсаш аз шаҳри Душанбе мешавад ва 3 рейси дигаш бо обратно аз Хуҷанд ба шаҳри Душанбе. Ва боз дар мавзӯи зиёд шудани парвозҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба бархе аз шаҳрҳои Федератсияи Русия. Дар инҷа гуфта шудагӣ нестае ки махсус бо кадом шаҳри Федератсияи Русия аз ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳоро зиёд мекунанд, вале дар ин ахбороти нав омадагӣ ҳаст ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол чӣ қадар парвозҳое ки муқаррар кардагиянд, баъди соли нав шуруъ карда боз аз ида парвозҳоро зиёдтар муқаррар мекунанд. Ва дар ҳамин комментарияҳо бисёртар оиди нархи навои билетҳо чандин касам савол додагӣ буд ва хостум ки яку якбора ба саволи ӯ нафарҳорам ҷавоб бигардонам. Тамошобинони азизу гироми қадр, ҳама сола худтон медонед ки пеш аз соли нав аз Федератсияи Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон нарху навои билет камтар қимат мешавад. Вале хушбахтона боз шуруъ карда аз моҳи январ нарху навои билет бениҳоят арзон мешавад ва ин чиза худтон нақс медонед. Мо хостем ки маълумотҳоро ба диққати шумо бирасонем. Акнун саволҳое ки равон кардагиен мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Ширкати Шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм. Ҳатман муроҷиат кунед. Як кас нависондаи ассалому алайкум. Чанд дона билет ҳастай? Билет ҳозирашда ҳастай бародарони азиз, нафарҳое ки тамошо кардесен, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки як тӯҳфаи солинавӣ карда барои худтон як бахти худтона бисанҷен. Аз ҳамин видеои имрӯза ба аксия 10 донаи билет харидорӣ кунед, мебинед ки ба билетҳои харидорӣ кардаантон ягон призи хуб бурд мекунед. Як каси дигар нависондаи одамои барвақт депорт шудагиянд, наметавонанд депорта кушода намешавад. Барвақт депортатсия шудагиянд ё ки ҳозир депортатсия шудагиянд, депортатсияро ягон намуд ба роҳи пардохт кардани пул кушода карда намешавад. ин тағйироти нав маънош ҳамияе ки мисол вақте шуморо ба шуъбаи милитсия мебаранд ва шумо қарори видварения ва қарори запрета намебароранд, ба ҷои ҳамин метавонанд ки шуморо дар ҳамон шуъбаи милитсия мисол ё ки ба воситаи ҳалномаи суд ҷарима кунанд. Тамом. Шуҳрат нависондай. Ассалому алайкум ака. Агар патент насупорида бошем, омаданда аз рейс мегардонанд ва билетмон месӯзад,
не шуморо дар омадан аз рейс намегардонанд, вале дар гузаштан аз таможни вақте ки аз шумо ҳуҷҷатҳои зарурира, патента ё ки регистратсияро бипурсанд ва шумо пешниҳод накунед, метавонанд ки ҳамуҷада шуморо запрет бимонанд. вале бисёри ҳолатҳое ҳастае ки дар таможни ҳамун паспорта печат мезананд, ҳечӣ намепурсанд дигар. Миралиев нависондай: ака ростае ки баъди соли нав запретҳоро ҳуй мекунанд. оиди авф кардани шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия ягон гап хабари нав нест ёзӣ. як кас нависондай: ака барои граница рафтан регистратсия надорем, мешава рафта. бале бисёри ҳолатҳое ҳастае ки ана ҳамон шофёрое ки ба граница мебаранд худшон мегзаронанд аз граница, вале ба шумо тавсия метиҳем ки бо ҳар ширкате ки шумо сафар мекунед аввал хуб суҳбат кунед ки аз уҳдаи гузарондан аз граница бубуроя баъд биред, чунки бисёри нафарҳое ки ҳастае ба граница сафар мекунанд, клиент мебаранд, ҳамон нафарҳо метавонанд одамои беҳуҷҷата бигзаронанд, бо абрат набидоранд. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, як савол дорам, паспорткунӣ чӣ хел шид? ягон қонуни нав биромад ё не? ҷавоб гӯед ака. айни ҳол қонуни нав набиромада, тақрибан 2 моҳ пеш буд, 25 ё 26 октябр барои гирифтани паспорти российский тағйиротҳои нав ворид шудагӣ буд ва ҳозира дар назар дошта бошед дигар тағйиротҳо шудагӣ нестае. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, ман як савол доштам. оё ягона писарҳорам ба хизмат мебаранд? не, нафарҳое ки як фарзанд ҳастанд дар оила ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешаванд, яъне ки аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. мисоли нафарҳо мегӯянд ки ба номи мо повистка равон мекунанд. вақте ки шумо дар повистка равон кардан, шумо меред дар қайди военкомат худтон мемонед ки дар ҳақиқат шумо яка писар ҳастед, яъне ҳуҷҷатҳои зарурӣ ва лозимиро мебаред, пешниҳод мекунед, шуморо ба қайд мегиранд. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.